ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз Сарбадро Opel Vectra аст ки дар кузуфи седан соли барои 6995 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин мега хали монда шудагӣ, хали чикадагӣ нест. мошин мега 100% сайфсияниш беҳтарина, 4 балонаи 60%, салонш ҳам тоза, магнитофон, родной краска. мошин опшн 100% мега балон малон ҳамаш дар ҳолати кори бадурон. мошин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад, ки колхози Калялин гуфтагӣ аст, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархаш 20000 сомона мега, нархи ахиронша мега срочна сум дала кора мега. мошин дӯстон азиз ки нархаш то 25 меарзане ки одам срочна сум дала кора мега, 20000 сомон мега нархи ахирша. ба кадоми шумо ки мақбул дута рақамош раса ҳардашон кор бекунам, марамат метавонед ки муроҷиат када бештар маълумот чагирен срочна марамат. мошини фурӯшии навбатии Сарбадрон Opel Vectra B аст ки Opel Duty соли барои 1996 солае. бензин газ ҳардош мега кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. каунтар мега мотораш да кор дора мега, дига ҳама ҷош 100% бардорон, срочна сум дар кора мега. мотор каунтар кор дора мега, дига камбудӣ надорад. 4 балонаи миёна, 4 дискаҳои худаш, яъне ки ҳуҷҷат ҳам дӯстони азиз ки хай дора нагуфтем чанд қа бухтон аниқ када мегирен. мошин дар ноҳияи ёгуна мега, нархаш 17000 сомона. кадоме ки харидори аниқа мегад, боз яъне каунтар дига арзон мекунем, срочна сум дар кора. мошин мега як моҳика мекунем. мошин 100% хай каунтар моторш да кор дошта, у хай кори нест, мегирем ки як исурса мекунем, мошина хай мекунем. нархаш ҳам нархи арзон аст ки 96 солае. марамат рақамошон дар поини видео аст, метавонед ки дига маълумот аз рақамошон гирем. мошини фурӯшии навбатии Сарбадро Mercedes-Benz ки соли барои 1989 сола мега, соҳибшон ки объем мотораш 2 литри судишфурӯш дизелай. коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои худаш ва калпакош кади, 4 балонаи средни номеро транзит, магнитофон хай дарош рӯшча мега. мошин мега 100% дар ҳолати кория, срочна сум дар кора мега. мошина мефурӯшем. мошин дар шаҳри яъне ки ноҳияи Исфара қарор дорад. нархаш 18000 сомония бардорон. ба шумо ки хеле мерседесо мақбул бошад, марамат доред ки дига маълумот аз рақамошон гирем. боз муомила дорад. мошин мега дар ҳолати кория 100% мегири ҳай мекунӣ, фақат барои одамони харидор. дӯстон аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш лайктон монед ва навора подписа кунед дар васаи мотон. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатии Сарбадро Mercedes-Benz C-класс ки сечка, объёми соли барои 1999 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотор 8 литри мега, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балонаи 80%, 4 диска, салон тоза. нагуфтем ки мошин классика ки элеганса, нагуфтем бардорон. кадом то ки харидори аниқ бошад, метавонед дига маълумот гирен. мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 55000 сомония ки нашуд арзон кадан. ягон чи гуфтагӣ нест, фақат маълумот сол пол хали адрес ва нархша гуфтагӣ нашуд арзон маълумот нестай. шумо ки харидори конкрет набошед, агар мумкин аз назди капот ягон чи муомила мекунед, мошинча чотка. дӯстони азиз, қай кадомтон агар вариантош мувофиқ бошад, марамат метавонед ки занг зада муроҷиат када бештар маълумот гиред. лайка фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатии Сарбадро Toyota Corolla аст ки соли барои 2005 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.5 литри, коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 100% мега дар ҳолати кория. дӯстони азиз ки не ки нагуфтиян дубайска, европия, американка, куҷо нагуфтиян,
хай дигаша мегирен. Мошин мегӯяд 4 та диска, 4 та болонаи соза мегӯяд, кондитсионерам дорад, кор мекунад, электропакет, коробка автомат, салон тоза, мошин 100 мегӯяд, нархшам қимати бад нестай 57000 сомонӣ, як гузорад ки 57000 сомонӣ бо яъне ки муомилаш дар назди капот бисёри бад не камтар дига сарош шуда мегӯяд тоқа вариантои сумкатӣ. خب ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد برای عزیز محرمات دوستانی که هم خیلی تویوتا کارولا سراغ 2005 سال میتونید که دیگه معلومات بگیریم. شما اگر هم خیلی ماشین فروشی خانه زمین کوارتیر مغازه یگم تکنیک یگم گو مال داشته باشین برای فروختن در نمره ایما واسه برای کنیم فروش رکلام میمونه. ماشین فروشی نوبتی است بادران دایو نیکسی است که سالی برای 6997 سال که بنزین گاز هر دوش کار میکند. объем моторш як 6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, хадавои нав кадаги мега салоншам тоза чуқур задаги 97 сола мега соҳибшум. хоб мошин дар ноҳияи яъне ки бахши дӯстони азиз дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ мега тарафи чапаев колхозбош аз яъне ки шаҳри бухта як 20 километр болотар астад. мошин мега срочно сум дар кора мега кадоме ки мехара мега бо ягон чи муомила мекунад. агар ки мошин савдо нашида боша шумо метавонед ки ҳамин мошина харида гирем, барое ки мошина дина реклама адамо дар роҳӣ карда буданд, дина ки аз дина мо нав мондесем. агар пеш меом ки агар савдо карда боша дар ягон сайтҳои дигар дӯстони азиз марҳамат хай бояд гӯед тамос гирен срочно мега сум дар кора бо хай маълумотша гирем. ماشین فروشی نوبتی است بادران اوپل وکترا است که سویتی نامخالی ویشنوی سالی برای 6993 سالی که بنزین گاز هر دوش کار میکند. объем موتورش میگه یعنی که объемش کلانتر میگه 1.8 لیتر коробка механикаи ماشین میگه در حالت کاری قرار دارد. 1 سال حجت میگه دارد. خداوش هم خیلی میونه سالن نرمالی ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی میگه کدومی که میخره میگه سروش نه ارزانتر میتیم. ماشین در پایتخت دوستان در شهر دوشنبه نرخش 17500 سوم که باز یعنی که کمتر دیگه معامله میکنه میگه سروشنا سوم داره کنه. با کدام دوستانی که همه خیلی اوپل وکترا 93 سال اگر واریانتشون موافق باشد مرامت دیگه معلومات تماس کرده گیرن. دیسکا پیسکا بالمش همش خیلی سرنیه نرمالیه در حالت کوریه. از شما خواهش دارم که فقط آدمان خریدار بهوده میگه زنگ نزنن. خب اگر شما خیلی ماشین رکلام داشته باشین برای فروختن ماشین مایده بورکاش یا که یگون چیز دیگه خانه زمین میتونید که معلومات و صورت شرایط رکلام فروش در ویدیو آینده میمونه. ماشین فروشی نوبتی است بادران واز 21010 است که سالی برایش 2004 سالی که بنزین گاز هر دوش کار میکند. объем моторш як 6 литр мега, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 100% мотор мега беҳтарин ягон расмона, коробкашам 100%, 11 моҳи дига танировка то охири сола мега ҳуҷҷат, аккумулятори пачка, электропакет, самбуфер дӯстони азиз, хадавоишам кадага, балонош мега соза мега як 80% ҳастад. мошин мега срочно мефурӯшад мега бо нархи 18000 сомонӣ барадорад. мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. танировка панировка ҳуҷҷат аккумулятор ҳамаш яъне ки сироғ мошин мегӯяд беҳтарина олия дар ҳолати хуби сафтияниш хуба мега фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. дӯстон ба кадоми шумо ки маъқул карда бошед агар харидори аниқ боша метавонед қачон занг зада бештар маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш мо ҳамина ки лайк бепулалем хемонен ҷиқен дареқ надорен чи мошине ки дар кора найсед албатта пешкаштон мекунем. ماشین فروشی نوبتی است بادران دایو لانوس است که سویتی سفید سالی برای 6997 سالی که بنزین گاز کار میکند. объем موتورش یک 6 لیتر коробка механикаи ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشین میگه 4 تا دیسکا 4 تا بلانای میانه سرنیه میگه یعنی که سالنش هم خیلی نرمه در نرخش میگه ارزنده. خب ماشین در ناحیه فرخور عینی حال نرخش 11000 سومونه که دوستان باز معامله میکنه میگه بسیار بد نه کمتر دیگه معامله دارد. بادرانی که در کامنت خواهش کردن که دایو لانوس مونم اینا بهر شما اگر که با شما موافق باشد میتونید که تماس گرفته بیشتر معلومات بگیرین. فقط شما دستگیری کردن فراموش نکنید. از شما خواهش که همین قما مونتاژ میکنیم گپ میزنیم برای شما همش تیار میکنیم این خیلی وقت میگیره. مثلا برای یک ویدیو خیلی وقت میگیرد. از شما خواهش کنم لایک موندن دریغ نداره. از شما خواهش ما همینه که لایک مونه و ویدیو نواری مورد در واتساپ ایموتون پادیسا کنین. رحمت برای دستگیری همتون.
мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдро Mercedes-Benz C-классае ки сечка соли барои 6994 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Абиё мотораш 8 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска 4 балонаи миёнаи 60%, салоншон тоза, раднои краска мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дар шаҳри Душанбе яъне ки пойтахт нархаш 38000 сомоне ки дӯстон нашуд арзон кардан ягон чиз гуфтагӣ нест барои азиз, фақат аз шумо хоҳиш ки одамони харидор занг зада мегирад. нагуфтанд ки номерошам қадшон метинаметад номерошам номерои зур буда барои азиз срочно мега сум дар курай 38000 сомонӣ. кадомтон агар маъқул карда бошад марҳамат қадшон метавонед тамос гиред бештар маълумот гиред сечкаи тоза тотисай яъне ки дар сурат качества яъне ки сураташ созаи мошин сайсанш беҳтарина ки нархшам қимат нестай барое ки мошин соз тофтисай марҳамат тамос гиред бо қадшон гап занед. мошини фурӯшӣ ҳастад баъдро бояд тайгир ҳастад Mercedes-Benz C-классае ки сечка объёмни соли барои 6998 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объёми моторош 8 литр мега коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстон азиз Mercedes яъне объёмни классика ҳастад ки дари пеш электропакета 4 дискаҳои рамашка 4 балонаи 70%, раднои краска салон тоза. дӯстон азиз нашуд камсани ягон маълумот нестай хайхтон аниқ қадам мегирем ростига маълумота хай маълумотош бисёри бад нестай камон аст маълумотош миёнае яъне ки кадомтон агар маъқул карда бошад қадшон тамос гирем бо маълумоти бештарша гирем. мошин дар пойтахта мега дар шаҳри Душанбе нархаш 54000 сомоне ки боз савдо ва муомилаи хуб дар назди капоти мошин. ба телефон умуман савдо намекунем мега фақат дар назди капоти мошин яъне ки савдо дорад. хоб марҳамат ки бо худтон метавонед ки бо қадшон гап зада чақчақ карда бештар маълумот гиред марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдро Opel Astra F ҳастад ки дар кузуфи седан соли барои 6993 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объём моторош 6 литри простои коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстон аз мошина хай камбудиша гуфтагӣ нест мошина хай ҳолаташ нормалния яъне ки средния яъне ки 100% мега 4 балонаи средни 4 дискаҳои худаш яъне ки люкам дора магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошинам хеле чикализаи мошин ранги хокистарангаи рангаш хай бо худтон аниқ ранги алюминияи торика кай срочно мега сум дар курай бо нархи 16000 сомонӣ мефурӯшам бо мега кадоме ки мехара арзонтар метиҳем яъне ки савдо мешавад мумкин 14-13 ҳамин хел нархуда хайтия бо худтон аниқ кадам мегирад ҳамин хел нормал нест аст яъне срочно мега сум дар курай. мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. агар ки мошина нафурӯхта бошад шумо ки савдо кардаи мошина ростига дина рекламада монда буданд дина барои фурӯшда монда буданд мо имрӯз партофтем амирӯз успеҳ кардем дӯстон. хоб агар шумо хали мошини фурӯшӣ дошта бошед хоҳем фурӯшда мондан дар номери имо ватсап рӯя кунем мо фурӯшда мемонем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо то видеои оянда худо нигаҳбонтон.